Одам бисёр рафтори бад карданд. Нахуд ки барои мусулмон буданшон инора гиранам, хел реза реза кунанду сӯзонанду партоянд. И аз тарафи онҳо бисёр ваҳшиёна. Тариқи интернет дидам, 3000 одам кушта шудааст, нобуд карда шудааст. Дар ин мавзӯи шумо гап задем, ман он қадар аз шабакаҳои интернетӣ истифода намебарам. Хабарҳои ҷаҳонро аз телевизион бештар тамошо мекунам ва дар бораи назарпурсие, ки шумо кардед, ман, рости гап, чизе нашунавидам дар бораи ҳодисаҳои Миянма. Мусулмононро таҳқир карда гаштаанд. Ин мардуми мусулмоне, ки дар ҳамон ҷо муқимӣ шудагӣ, ягон ҳуқуқи на шариатӣ доранд ва на конститутсионӣ доранд. Ҳамун қонуну қоидаҳои ҳамуно қатъӣ мо онҳоро дастгирӣ мекунем, ки ҳамин мусулмононро даст нарасонанд, аз ҷои муқимашон наҷумонанд. Ман ҳар шабу рӯз ман тамошо мекунам ҳамаи хабарҳои ҷаҳониро. Дар бораи ҳодисаҳои Миянмар ягон хабар надорам, нашунистам, дар ахборот нашунистам, намедонам. Умуман медонед, Мянмар дар куҷост? Мардуми роҳинҷа ки ҳастанд? Не, хабар надорам, намедонам, рости гап. Шунидем ва дидем, ки чӣ мегузарад. Ин бисёр боиси нигаронӣ аст аз ҷониби он нафарое, ки бегона ҳастанд аз дини мо, оддитар карда гӯем, бутпарастҳо ҳастанд. Ба фикрам, ин албатта боиси нигаронӣ аст. Мо қабул надорем ин ҳарфи вайра. Мо шунидем, ки наздики 3000 нафар кушта шудаанд ва чандин ҳазору дигар аз хонаҳо бадар карда шудаанд. Ин хеле боиси нигаронӣ аст. Ҳозир Миянмада бисёр вазъият вазмин мебошад. Вот нашуд терроризм ва дигар дигар чиҳо. Зиёда аз 500 нафар вот кушта шудааст. Одамо барои чи паноҳ додани оилаи худшон тарки ватан мекунад. Ӯ маҷбур мешаванд, ки тарки ватан кунанд аз пушти ин терроризму ва дигар чиҳо.